оё шумо медонед ки футболбози дӯстдоштаатон аз бозии муқобили кӣ метарсад? Надонед ҳам мо мегӯем. Навори имрӯза оиди суханони футболбозон ки рақиби сахташонро гуфтаам мешавад. Як дастгирӣ ва лайки худро агар мушкил набошад гузореду наворро то охир тамошо кунед. Лигаи чемпионҳои Аврупо бо камбеку бо бозиҳои серголаш аллакай оғоз шуд. Имрӯз мо шуморо боз як қатор рақобатҳои ҷолиб интизор аст ки дар бозии марказӣ Бавария бо Манчестер Юнайтед рӯбарӯ мешавад. Реал Мадрид дар майдони худ Унион Берлин ва Арсенал бошад ПСВ-ро қабул хоҳад кард. Шумо метавонед дар баробари тамошои ин бозиҳо боз фоидаи пулӣ ҳам бо истифода аз коэффициентҳои баланди ширкати 1x ба даст оред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. аз ҳамлагари хатарноки имрӯза Эрлинг Холланд шурӯъ мекунем. Ин бача ба ҷуз голзанӣ дигар кореро наметавонад. Голҳояш чунон бисёр ҳастанд ки гӯё бо ягон дастаи кӯчагӣ бозӣ мекарда бошад. худи Холланд иқрор шудааст ки дар фаъолияташ аз ҳама рақиби сахташ Вирҷил ван Дейк будааст. чӣ хеле ки қаблан гуфта будам, Ван Дейк ягона рақибе аст ки бозӣ бо ӯ мушкил мегузарад. ин чиз ҳайратовар нест, зеро Холланд ҳам дар тими миллӣ ва ҳам дар дастаҳои Сити ва Залцбург борҳо бо Ван Дейк рӯбарӯ шудааст. ҳар дафъа бошад Ван Дейк муқобилияти ҷиддӣ нишон медод. ин ҳимоятгари нидерландӣ бо ҷуссаи худ сатҳи роҳи Холланд нашавад, дигар кӣ мешавад? барои Ван Дейк бошад Холланд рақиби сарсахт ба ҳисоб намеравад. ҳатто Месси ва Роналдо ки борҳо бо ӯ рақобат кардааст дар рӯйхаташ нест. барои Ван Дейк ҳамлагари хатарнок Оливье Жиру будааст. фикр мекардам ӯро идора мекунам, вале ӯ роҳашро ёфта гол мезанад. ҷолиб аст, вале дар ҳақиқат Жиру ҳамеша ба дарвозаҳои дастаҳои Ван Дейк гол задааст. сар карда аз давраи Арсенал то ба Челси ва мунтахаби Фаронса, Жиру медонад ки чӣ хел Ван Дейкро дар ғафлат гузорад. ҳамватани Жиру Антуан Гризман бошад аз бозӣ бо ҳамватани Ван Дейк Де Йонг меҳаросад. ҳатто дар вақти дар Аякс буданаш Де Йонг ба ҷони Гризман зада буд. баъдан дар Барса якҷо шуданду Де Йонг дар тамринҳо ҳам мушкилӣ ба Гризман эҷод мекард. акнун онҳо дар як даста нестанд ва зуд дар Ла Лига бозиҳо мегузаронанд. барои ҳамлагар рақиби сахт шудани нимҳимоятгар ҷолиб асту ҳунари хуби Де Йонгро нишон медиҳад. ба собиқ бозингари дастаи Барселона Неймар ҳам менигарем. ӯ бешубҳа бо дриблингаш ба худ ҳамто надошт ва ҳимоятгарон ҳамеша муқобилаш қоидавайронкунӣ мекарданд. вале барои Неймар дифоъгари сахт Кайл Уолкер будааст. ҳимоятгари ноқулае ки муқобилаш бозӣ кардаед. Уолкер ҳар боре ба ҳам омаданашон Уолкер нафаси озод ба Неймар намедод. инро иқрор шудани Неймар ҳам аз бомаҳорат будани Кайл Уолкер гувоҳӣ медиҳад. боз як ҳамлагари дигаре ҳам ҳаст ки аз бозӣ бо Уолкер ҳарос дорад. бале, мо Маркус Решфордро гуфта истодаем. ҳолати физикии Уолкер тамоман боварнокарданӣ аст. аз давраи дар Тоттенхем буданаш то ба Манчестер Сити, Уолкер ҳамеша рақобати сахт нишон медиҳад. Решфорд дар ҳисоби худ 15 бозӣ муқобили Уолкер дорад ки дар ҳамаи онҳо танҳо 3 гол зада тавонистааст халос. оиди бозингарони мунтахаби Англия ки гуфтем, бояд Кейнро ҳам гуфта гузарем. бозиҳои зиёди ӯро дар Премер Лига дида шояд фикр кунед ки барояш ҳимоятгари хатарнок Ван Дейк, Рубен Диас ё худ Винсент Компани бошад. вале барои Кейн Ҷорҷио Келини рақиби ноқулай ба ҳисоб мерафтааст. ҳардуи онҳо дар 4 мавриди гуногун дар дастау тимҳои мунтахаб вохӯрданд ва ҳар навбат Кейн худро ночиз муқобили Келини ҳис мекардааст. дар ҳисоби Кейн танҳо як гол муқобили дастаҳои Келини ба қайд гирифта шудааст. донистани рақиби мушкилгузари Винисиус Ҷуниорро ҳам ба ҳама мухлисон ҷолиб аст, вале ҷавобро аллакай аксарият медонанд. албатта ки Роналд Араухо. ин ду ҷуфт солҳои охир якдигарро бо рақобаташон рушд медиҳанд. мухлисон бо шавқ тамошо мекунанду Вини бошад худро озод намебинад. касе ӯро монанди Араухо боздошта наметавонад, бовар мекунед. ҳимоятгари бо таҷриба ва ҷавон, вале Винисиус ягона бозингари Реал нест ки рақиби асосияш аз дастаи Барселона бошад. бозингари нави Реал Ҷуд Беллингем ҳам чунин ҳолатро дорад. чӣ хеле ки худи Беллингем мегӯяд, Гюндаган нафаре аст ки бозии муқобилаш хело душвор мегузарад. онҳо дар 4 ҳолат дар Лигаи чемпионҳо бозӣ кардаанд, замоне ки Беллингем дар Дортмунд буду, Гюндаган дар Сити қарор дошт. барои Гюндаган таҷрибаи калонаш ҳамеша қувваи иловагӣ зам мекунад. хуб дӯстон, навори мо ба ҳамин ба анҷом мерасад, вале бо обуна шудан пайгири канали мо бошеду наворҳои ҷолибро сари вақт тамошо кунед. то боздид.